салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. вақтҳои охир дар бораи трансфери Месси дар сомонаҳо ва манбаъҳо бисёр гапу чап рафта истодааст. дар канал ман дар бораи ин мавзӯъ бо шумо суҳбат нагузаронида будам то он вақте ки маълумоти пурра ҷамъ накунам. барои ҳар як мухлиси Барселона ин хабари нохуш аст, лекин ман имрӯз барои шумо 4 сабаберо тайёр кардам ки дар кадом ҳолат Месси метавонад Барселонаро тарк кунад. агар ин видео 1000 лайк гирад, видеои навбатӣ тез мебарояд. дар ягон ҷо баъз зуршинед, мо бошад сар мекунем. пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо ширкати 1xbet мебошад. онҳо на танҳо моро дастгирӣ мекунанд, балки дастаи Барселонаро. барои бозам ҳавасманд шудани мо ва тез баромадани видео ба ссилка комментария буда даромада бо промокоди барсатиҷи 6500 рубл тӯҳфа гиред. дастгирии шумо пешравии мо. Интер ва Наполи дар даври 37-ум рақобати шадид намуданд, вале ҳодисоти асосӣ пеш ва баъд аз бозӣ сурат гирифтанд. ҳамаш аз он оғоз гардид ки гурӯҳи телевизионии Sony ки роҳбараши молики Интер Стивен Ҷанас бозии Интер ва Наполиро бо гузаштани акси Месси дар назди шиморхонаи дуюмо реклама карданд. La Gazzetta dello Sport ба Массимо Иррати занг заданд ва собиқ президенти Интер ҳодисаро чунин шарҳ дод: баъзан вақт орзуҳо амалӣ мешаванд, махсусан дар футбол. он далеле ки падари Месси дар назди офиси Интер хона харидааст. умедворам ки ин аз чизе гувоҳӣ медиҳад. шояд ӯ ба офис меравад ва шаҳрнома мебандад. дар асл сабаби хона харидани падари Месси дар Милан ин омадани бизнеси ӯ ба ин шаҳр аст ва ба трансфери Месси ягон алоқамандӣ надорад. худи Антонио Конти ба мисли ҳолатҳои қаблӣ ин трансферро рад кард. ман гузариши Месси ё ин ки 4 бозингари 50 миллионаро интихоб мекардам. фикр мекунам ҳар ду ин вариант олӣ ҳастанд. ман пуштбони шогирдони худ ҳастам, чунки онҳо худро пурра ба футбол доданд. ба ин чиз ман гарантия медиҳам. фикр мекунам кӯчонидани шиморхонаи дуюмо аз овардани Месси ба Интер осонтар аст. суханони беҳтарини мураббӣ. ба ҳар ҳол 4 сабаб аст ки Месси метавонад Барселонаро тарк кунад. якум, Барселона дар буҳрон аст ва муносибати Месси бо ситоди мураббиён хуб нест. дар бозӣ бо Селта Месси дастурҳои ёрдамчии Кике Сетьен Эдер Сарабияро рад кард. баъди бозӣ бошад футболбозон аз қарорҳои тактикии мураббӣ норозигӣ баён карданд. марка хабар медиҳад ки ин корро бозингарон барои он карданд ки ба қаҳрамонии худ бовар доштанд. дуюм, дар рӯзи қаҳрамонии Реал каталониҳо бо ҳисоби 1-2 аз Осасуна ноком шуданд ва Месси дигар худро идора карда натавонист. Месси дар назди хабарнигорон дастаро ба хок яксон кард. мо интизор надоштем ки мағлуб мешавем, аммо ин нишондиҳандаи мавсими мо аст. мо тими бисёр суст ҳастем ва бо сабаби мотиватсияу қувва моро мағлуб карданд. дар он бозиҳое ки Барселона бояд имтиёз аз даст намедод, даста ноком шуд. ман гуфта будам ки бо чунин бозӣ қаҳрамонӣ дар Лигаи Чемпионон мушкил аст. ин гуна бозӣ моро дар Ла Лига қаҳрамон накард. бояд камтар истироҳат кунем ва оиди Лигаи Чемпионҳо фикр намоем. бояд бисёр чизҳоро иваз кард ва ҳамеша худро критика кунем. бо ин бозӣ мо Наполиро мағлуб намекунем. сеюм сабаб. Кадена Сер дар аввали мо наишта буд ки Месси аз ҷанҷолҳои Барселона хаста шудаасту давом додани шаҳрномаи худро манъ кардааст ва мехоҳад соли 2021 дастаро тарк кунад. ин суханонро Виктор Фон, номзад барои президенти Барселона гардидан, тасдиқ намуд. Лео хушбахт нест ва намедонад чӣ кор кунад. ӯ аз он ғамгин аст ки ҳар сол даста ба ҳадафҳои худ намерасад ва дар Лигаи Чемпионҳо қаҳрамон намешавад. сабаби охирон, чорум, Интер ягона тиме аст ки аз ҷиҳати молиявӣ Мессиро розӣ карда метавонад. шартномаи ӯ соли оянда тобистон ба анҷом мерасад ва ин ягона роҳ аст ки ӯро аз Барселона бепул гирифт, чунки дар шартномаи Месси барои харидориаш маблағи боварнокарданӣ сабт шудааст. Спорт Медиасет мегӯяд ки ауксионерҳои Интер аз ширкати Sony мехоҳанд ин трансферро маҳз тобистони соли оянда амалӣ кунанд. дастаи итолиёвӣ омода аст ки ойлики Мессиро ба мисли Барселона кунад, яъне 50 миллион евро. чунки баъди харидории ӯ дарҳол нархи реклама, контракти сарпарастон ва фурӯхтани формаҳо зиёд мешавад. ҳамчунин титулни спонсори Интер соли оянда иваз мешавад. бори аввал дар 24 сол шаҳрнома бо Пирели тамдид карда намешавад. даста аз нишондодҳои молиявӣ розӣ нест ва бо Samsung ва Хенга Хенчи Evergreen гуфтушунӣ дорад. ин ду ширкат омодаанд ки маблағи шаҳрномаро аз 12 миллионе ки Пирели пардохт мекард ба 25-30 миллион евро зиёд кунанд. худи омадани Месси ба Интер дастаро дар Осиё бо нуфуздарин тим хоҳад кард. барои роҳбарияти Интер ин бисёр муҳим аст, чунки аз рӯзи аввали омаданашон онҳо ин мақсадро доранд. Серия А
аз омадани Месси низ фоида мебинад, чунки ба рақобати Месси ва Роналдо таваҷҷӯҳи зиёд мекунанд. Рейтинги чемпионат зиёд мешавад ва ба мисли солҳои пеш дубора ситораҳо ба ин чемпионат меоянд. Дӯстон, ин буд 4 сабабе ки Месси метавонад дастаро тарк кунад. Шумо дар комментария нависед оё ба ин хабарҳо боварӣ доред ё ин ки не ва барои чӣ. Ба ман ҳамчун мухлиси Барселона хело шавқовар аст хондан ки дар ин бора дигар мухлисони Барселона чӣ фикр доранд. Ба ҳамин тамом дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса TG-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.